бобоҷон мошини Асҳаб Тамаевро чӣ қадар фурӯхт? Умедҷон Lamborghiniро бо чӣ қадар маблағ мефурӯшад, ки қимати ин автомошина наздик ба $400,000 амрикоист. ҳангоми тамоси видеои Гусейн Гасанов бо ин ҷавони кулобӣ, ки исмаш Умедҷон аст. салом алайкум бародаро, чӣ хеле ки барои граница гузаштан мо акай бахара ба шумо тавсия медодем. Бародаро, ҳозир ин ҳамин рақамое ки дар рӯи экран дидесен, занг бизанед. ҳар рӯза сафар дорад 500 рубл. айноми канали мо кадоме ки мерава скидка карда мешава. бародари ба бовария мошиноша хай дидагӣ бидем, мошинои замонавӣ бе ягон камбудӣ, ду ташаффур дора. ҳар рӯза сафар, марҳабат, ин ҳамин рақамҳо занг бизанед. Рӯзҳои охир дар торнамои Instagram барои ҷалби бештари тамошобин ва ҷамъ овардани обуначиёни бештар, блогерони маъруфу сертамошобин бозиҳои бурднокро миёни истифодабарандагони шабакаи Instagram баро монда буданд. чанд рӯз қабл варзишгари маъруфи доғистонӣ Асҳаб Тамаев дар пахши мустақими шабакаи Instagramаш, ки наздик ба 7 миллион обуначӣ дорад, як ҷавони тоҷикро бо мошини тамғаи Mercedes GL, ки 7 миллион рублро дар бар мегирад, ки наздик ба $100,000 амрикоист, бобоҷон номҷавоне аз Тоҷикистон соҳиби ин автомошинаи қиматбаҳо гардид. солҳои охир дар шабакаҳои интернетӣ пахш ва тарғиб шудани чунин бозиҳо ҷавононро барои ширкат дар чунин бозиҳо бештар ҷалб кардааст. Инчунин блогери маъруфи дигар Гусейн Гасанов дар ҷанбасти бозии худ, ки тариқи пахши мустақим баргузор гардид ва ғолиби озмунро системаи гардишдиҳандаи муайянкунӣ онро муайян сохт, ҷавони дигари кулоби Умедҷон соҳиби автомошинаи қиматбаҳои Lamborghini 30 миллион рублӣ гардид, ки қимати ин автомошина наздик ба $400,000 амрикоист. ҳангоми тамоси видеои Гусейн Гасанов бо ин ҷавони кулобӣ, ки исмаш Умедҷон аст, натавонист ҳамроҳи ташкилкунандаи бозӣ бо забони русӣ ҳарф бизанад. Гусейн Гасанов ӯро ба муносибати бурд карданаш дар бозӣ табрик намуд ва аз ӯ даъват намуд, ки ҳарчи зудтар чипта гирифта ба Федератсияи Россия парвоз кунад ва автомошинаи бурдаашро бо худ бибарад. дар давоми чанд рӯзи охир Умедҷон ва бобоҷон аз нахустин ҷавонони тоҷикистонӣ ҳастанд, ки соҳиби чунин автомошинаҳои қиматбаҳо мегарданд. ҳанӯз маълум нест, ки бобоҷон ва Умедҷон автомошинаҳои бурдаи худро мефурӯшанд ва ё дар баробари дигар ҷавонони тоҷик бо мошинҳои гаронарзиши худ ҷилва мекунанд. бархеҳо бар он назаранд, ки онҳо зӯрашон ба рехтани сӯзишвориву гардонидани чунин автомошинаҳои гаронхарҷ намерасад. хабарҳои мо ҳамеша хушанд. шумо бекор ҳастеду роҳи чӣ гуна пулкор карданро ҷӯё ҳастед? ширкати Faberlic иқдоми пешниҳод кардани аст, ки нафарони бори аввал ба ин ширкат аъзо шударо бо тӯҳфа шод мегардонад. занҳои азиз, бонувони гиромӣ, хоҳиши дар Faberlic кор кардан доред? пас фурсатро аз даст надода дарҳол ба ин ширкат аъзо шуда соҳиби тӯҳфаи беҳтарин гардед. рақамҳо дар рӯи экран. мо ҳамеша ба шумо кӯмак мерасонем. дер накарда ба мо нависед. Брат, ассаламу алейкум. Валейкум салам. Брат, покажи фотку, подождите. Бабожан, покажи себя. Покажи, подожди-ка, покажи себя. Вот так, не двигайся, понял? Вот так, я просто хочу сравнить фотку в твоем аккаунте. Похож? Да. Не похож он. Это точно ты, брат? Да, это точно я. Брат, ты где находишься сейчас? Таджикистан, я живу в Таджикистане. Брат, Я таджик. ты выиграл GT-шку, брат, за 8 миллионов рублей. Да, я видел, я никак не могу с вами позвонить. Брат, ты даже не радостный, что с тобой? Миллионов рублей. И ты сможешь приехать в Москву, чтобы мы его тебе отдали? Я тебе туда ее не смогу привезти. Он занят будет, походу. Но это что-то. Это легендарное событие, честно. Знаешь, Он русский не знает. да, я понимаю, что ты плохо, наверное, разговариваешь. Это не страшно. Я же сказал, что машину, когда кто выиграет, неважно какой национальности, неважно в какой точке планеты он будет, и неважно на каком языке он разговаривает. Поэтому мы тебя поздравляем, и Lamborghini Urus за 30 миллионов рублей твой.
салом дӯстони азиз, салом бародарои азиз. Дар канали Ҳаким ТВ бисёр видеоҳои аҷоибу ғароиб рафта истодааст. Ин бародари мо дар шаҳри Фаронса. Агар шумо мехоҳед ки аз ҳамаи видеоҳои ӯ бохабар бошед, пас ба инҷо ҳатман назар карда аз номи ман салом навиштану подписата кардан ва лайк гузоштанро ҳеҷ гоҳ фаромӯш насозед.